дар доираи рақобатҳои даври дуюми бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 мунтахаби футболи Тоҷикистон бо тими миллии Мянмар охирин бозии гурӯҳи F-ро анҷом дод. Дидори дастаҳо дар шаҳри Осакаи Ҷопон сурат гирифта, бо ҳисоби 4-0 ба суди миллипӯшони тоҷик ба анҷом расид. ба шогирдони Усмон Тошев дар дақиқаи 34-уми рақобат муяссар омад, ки тӯбро билохира вориди тури дарвозаи Мянмар созанд. Аз партофти нимуҳофизатгар Парвиз Умарбоев Комрон Турсунов истифода карду тӯбро тавассути зарбаи сар ба дарвозаи Мянмар ворид кард ва ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. қисмати аввали вохӯрӣ бо як голи беҷавоби мунтахаби Тоҷикистон ба анҷом расид. баъд аз танаффус низ футболбозони тоҷик бештар барои голзанӣ талош карданд ва дар дақиқаи 54-уми рақобат ба ҳамлагари марказии тими миллии кишвари мо Манучер Ҷалилов имкон даст дод, ки бори дуюм тӯбро ба дарвозаи мунтахаби Мянмар ворид созад ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0 гашт. дар дақиқаи 78-уми рақобат ҳамлагари дигари мунтахаби Тоҷикистон Шеридин Бобоев ҳисобро 3-0 гардонид. 4 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ ҳамлагари ҷавони тими миллӣ Шаҳром Самиев низ исми худро дар феҳристи нафарони голзада сабт кард ва ҳамин тавр Тоҷикистон дар даври ҷамъбастии рақобатҳои интихобии чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 дар гурӯҳи F тими миллии футболи Мянмарро бо ҳисоби 4-0 шикаст дод ва дар ҷадвали умумии мусобиқа бо касби 13 имтиёз дигарбора ба зинаи дуюм баромад. дар бозии дигари ин гурӯҳ Ҷопон тими миллии футболи Қирғизистонро бо ҳисоби 5-1 мағлуб кард. ҳамакнун тақдири мунтахаби Тоҷикистон барои баромадан ба марҳилаи сеюми интихобии чемпионати ҷаҳон баъд аз натиҷаи рақобатҳои дигар дастаҳои мунтахаб муайян мешавад.